Ина ма позитсия ма гирифтам. Дӯстои азиз, ма як соат, як ним, қариб 2 соат иҷада хом мекунам. Гуфти гапҳо мара на занг зане, на ягон нависен. Барое ки ман сар мекунам инҷа часпонира. Ина мара добинен, ягон майда, ягон чӣ надорам. Ҷои худмай ба послеша мебинем. Мана ман после чӣ хел мижгоно? Ана ина мижгон мегӯянд, а? Бо ягон тағйироти дигар дида истодаед? Боз қошамо ламинировать кард. Гулнозҷони мо ламинировать қошам мекардааст. Бинед чӣ хушрӯ кард ман. Ха, мижгонҳоро худатон баҳо диҳед. Бо ман чанд вақт миҷа накарда будам, миҷои худам пурра баромада буд. Вақте миҷа пурра бошад, мижгон дигар хеле бад мешинад. Кори мастери профессионал бо фарқ мекунад. Ҳамхе не? Бе ороишам гардӣ мешавад, барое ки чашмо лакай пурра, пури мижгон, чашмо шудан чашмои бодомӣ. Духтарои хушрӯи саҳифаи ман, назди Гулноз шумо бо дили пур омада метавонед, чунки мастер чандин солаҳай, навшогирд несте, профессионал. Бинед чӣ қадр корош хушрӯай, моҳиронай, тозаай, сифати хуб қатъӣ. Баъд хубиш дар чие ки чанд қа мегардед, ай мижгоно қатъӣ, қариб моҳ мегардед. Тез мижгоно харида намечаспанд, ҷазир намешаванд. Аз худатонам вобастагии калон дорад. Бо ина бинед қошомо ламинировать кард, хоҳед ламинироватам мекунад. Раҳмат. Акнун довольный мирам. Дӯстам дорӣ, ошиқи зорӣ, шабу бедорӣ, ишқи тара, ҳами духтари ганда, намеписанда, ҳами духтараки ганда. Дилбастатам, вобастагиҳоям надидӣ, бишкастатам, пайвастагиҳоям надидӣ. Гулдухтарон, бонувон, нафароне ки корҷӯянд, ҳамарӯза дар дайректи ман менависед ки апаи Сабрина, кор меҷӯем. Дар куҷо кор кунем ки маоши хуб дошта бошад? Ягон ҷо мо дар кор ёбед. Хоҳарони нозанини ман, модарон, бонувони азиз, чандин маротибаҳо ман шуморо ба кор даъват кардам дар ширкатҳои гуногун, махсусан дар ширкати бонуфузи Фаберлик. Шояд шумо то ҳозир боварӣ надоред, шубҳа доред. Шумо медонед ки кормандони ширкати Фаберлик имрӯзҳо чӣ қадар маошҳои калон калон ба даст меоранд. Шахсан худи ман ба чашмонам дидам ки ойликҳои калон мегиранд. Як сирро ба шумо мекушоям. Имрӯзҳо дар ҷумҳурии мо ягона кормандони ширкати Фаберлик маошҳои калонтарин мегиранд. Барое ки маоши онҳо дар давоми як моҳ нест, дар байни 21 рӯз маош мегиранд. Ғайр аз ин бонус мегиранд. Ширкат зуд-зуд озмуну конкурсҳо мегузаронад ва ғайр аз ин Дӯстам дорӣ, ошиқи зорӣ, шабу бедорӣ, ишқи тара, ҳами духтари ганда, намеписанда, ҳами духтараки ганда. Baby, New York City. Never was there a girl so pretty. Do you think we'll be in love forever? Do you think we'll be in love? Ман қариб ки ҳамаи фармоишом, заказом дига ай тарафи Хуҷанд шудагия. Душанбе қате бас кардаистам кора. Шӯхӣ мекунам. Аз Хуҷанди дӯстдоштаи худ ман боз бинед чӣ заказ кардам аз саҳифаи Хуҷанд падар, яъне падар Хуҷанд. Ба касе анами намуди болиштҳо барои диванҳои хонаашон, барои рахти хобашон дар кор бошад, анами саҳифа дилхоҳ болиште ки ба шумо дар кор бошад, бо ороиш аст, бо навиштаҷот бошад, тайёр мекунам. Бинед чӣ хел болишти зебо бо ороишаш кардааст. Номам навишта шудааст Сабрина. Ин саҳифа бисёр чизакҳои нағз тайёр мекунад. Ина бо барои шавҳарам Абдулло. Ин болишто барои мо, ҳозир бо инҷа барои фарзандонамам ҳаст. Ана ин болишта барои модарам равон кардам аз номи худи саҳифа. Ташаккур. Барои болишти зебо бо тӯҳфаи олӣ. На биҳишти ман модарам бошада, акси Макка аст. Раҳмати калон, бонои азиз. Ана ин болишта барои шавҳарам тайёр кардем, заказ кардам. Мой король, барои мошин, пушти гарданаш, дар гарданаш дард накунад. Инаш барои худам. Ҳамаша хушрӯ упаковка карда равон кардем. Ина дилхоранг, намунатҳои мулоимаки сиёҳ, сурх, ҳама намудша тайёр мекунанд. Ин барои Муҳаммадҷон аст. Мамина радость, Муҳаммад, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Болишти дил, хушбахт шавед. Ана барои карашмаи ман, ин бузург. Вой, дили мада, дили карашма фаҳмида. Дидед, чӣ болиштакҳои хушрӯ? Дӯстони азиз, шумо метавонед барои наздикони худ анами намуди болиштҳоро заказ кунед, як тӯҳфа кунед, заказ кунед, як тӯҳфа кунед, приятный кунед барои азизонатон. Рости гап, ин саҳифаро як дӯстам ба ман тавсия дод. Гуфт, ки анаин Подарок Хуҷанд ҳама чӣ доранд, бисёр новинка мебароранд худашон, мисол, идеяҳои худшон қатъи анамин чизое месозанд, ихтироъ мекунанд. Ана ин пояндоза барои магазин овардам. Касе дар пояндоз дар кор бошад, марҳамат, метавонед биёед, аз магазин мо гиред. Агар бо касе хоҳад зиёдтар пояндоз гирад, саҳифаашон ҳаст. Пояндоза дидед? Хуш омадед. Анами касе дар пояндози попурзадагӣ дар кор бошад, биёед, аз мағозаи мо гиред. Ана барои маъракаҳотон халтача дар кор бошад, ҳама инҳоро ман барои магазин овардагиам. Дӯстои азиз, магазин барои агар иҷораи сандуқҳо биёед, анамин чизоям заказ карда метавонед. Шумо мода фармоиш медиҳед, мо ҳамаша ба воситаи Хуҷанд заказ карда дар поятон ба шумо мерасонем. Хоҳед, анам хеле саршави ҳарфи номи домода рӯз қайти заказ мекунед. Ин барои кӯдакҳо аст, барои гаҳворабандон, ҳама намудаш аст. Бо ин хеле фотиҳа муборак, чизе ки худатон хоҳед, ҳаминхел заказ мекунед. Бо ҳастай халтачаи калон, мебинед, фотиҳа муборак. Метавонед, ки омода ҳамин чизое дар магазини мо заказ кунед. Ҳама инора мо аз Хуҷанд заказ мекунем барои шумо. Бо ана хеле қутиҳо ҳаст, ин намудаша метавонед аз мо заказ кунед. Дидед, барои гузарондани фотиҳа, никоҳ, маъракаҳои шумо. Бо ана хеле халтачаҳо ҳаста, халтачаҳои хушрӯ, нигиндор. Дохилашда шоколад мегузоред, хушбахт шавед. Ҳатто мо анам хеле намунаи матоъҳои болишта дар магазин мемонем. Кадом ранге маъқул шавад, метавонед аз ин рангҳо интихоб мекунед, болиштакҳое тайёр карда ба шумо мерасонем.